Салом. Имрӯз 1 апрел. Ай саҳар да ҳама ҷо шӯхиё нависаган. Дар Фейсбук, дар Инстаграм. Бози соат 7:30 ман имрӯз шаҳри Дюсбург рафтастам. Саҳар қати биромадам шамол. Дилафрӯзшон мактаб рафтан. Остановкада мумкин бинамшона. Исфандиёр қати шараф хоб буд. Сразу саҳар қати авқот кардумшона ва биромадам. Саҳаро қати ина иҷадай остановка дилафрӯзшонам иҷадан. Саҳаро қати имҷа автобус мебия ҳама кӯдакои ами қишлоқа мегира мактаб мебара. Саҳар қати агар биромади остановка мери ҷои дур намери. Подписчикои на остановка сумкаошона диде касе якум омад аввал сумкаша мемона якум автобус медора очередь истодагиан сумкаошон якум ай машина дидим Дилафрӯз агар ози касе бия бо айҳои охир мемона ях кадай районаи хеле биромада барвақт очередум раса гуфта мактаб да Дилафрӯзшон фур омадан. Ман бо рафтаистам ака билети дига мехарам баъд поезд мерам. ҷа пеши мактабшон остановкаи мактабшон автобусҳом талабаҳоро мебиёранд мефуроранд мераванд. Подписчиком Қашғари ино шамолай хунукай маку ба градуси царих ном шудаги будим ларзам гирифтесай бо трамвай намедонам чӣ хел мерам беҳад ҳавошон шамоли хунук. Подписчико наҷада гӯшта бинели вой намуд гӯшт да магазини Ҳумайрошон чӣ хеле фуратона бо даже почерам астай ман шаҳри бегӯшти омадаи ваҷа чанд намуд гӯшт гирифтеста намо расидам омадам иқа картинка часпондаи Ҳумайро дар хонааш зур кадиа чӣ хеле идея дар сарат зад Ҳумайро испални Ҳумайроа штатившабине я солда як бор видео мекунам канал дора не ки я солда як бор видео мекунам харидам деки намедонам чӣ съёмка кунам короче намай бисёр пишака наз мебинам барои ами хонаш при пишака аз ҷои хариди пишакора рост дига фаҳмам ай тафел додан я календар поёнаша буриди зур када нигоҳ кунем чайда чайдара наз мебинан очаву духтар очашонай хеле очаш ва ёра наз мебина хрусталь шишам мишам хеле чизора дар хонаи мо бошад ямида мешкана мерава подписчикои стол даётон астай мо дамҷа як муддат зиндагӣ мекардем ку ҳама мегуфтанд ки стол чӣ хеле чизои стола мехӯрӣ мегуфтанд ин ҳамун стол Ҳумайро дар наврӯзӣ чӣ додиан ҷома вай тоқиёшона бинед оз поез ман мерам Ҳумайро рафта инаи ҷомаро ай наврӯзӣ Дортмунд додианшон ё нағла гирифтия намедонда очае камкам нағла мегира на тоқиёшон зур малшит ай соати 7:30 биромада будум соат чандай фаромад 5:30 ман ал хона расидам амол нарасидам
сетка доштум ятаи тақсим сон кардим ҳама ноид доран ки вазбина ҳамаш мошинчои исфандиёрай ҳамаш оҳанӣ буд вақте ки дар амуҷа вақте ки дар аму хонаи ҳумайрошон будем ҳамҷа мондем омадем ака рафтам гуфтам ака ба кирой рафтам биёя буро ҳамаша биёрум 1 тонн мошинча Подписчико оча майхони Ҳумайрошон омад. Ҳумайрошон мода михали суманак рой кардиан. Ози мо мечашем ами суманакора. И суманак срок 3 сол буде подписчико. 3 сол я суманак. Ам мекшемша мечашем. Мечашем канал. То дазур бисякун. Ай я сада что ярадай. Ай, 80 цент. Короче, я евро 80 цент. Маша их лиштай. Просто мама перепутала. Хай бечко мечисем. Симанака. Жена уже гзашт хай. Как обычно симанака. Agar xudagan like mana. Ma xudagan. Habam jiddan. суманака чашидам ранги ҳамун суманакҳои худмон яке аҷоиб ки и бо срокаш то нигоҳ кунед то соли 2021 буда чихе и то уқадара меистама ҳайрон то соли 2021 маззаш ҳамун маззаи суманаки худмонна форси хонда номаш чиye? Камчин наист агар ози кани хонем якҷо бироварда бошад намефаҳмам форси навистаги вообще надидабдум имсол ами хонаи ҳумайрошон рафтам пешаи наврӯзам сурат рӯй кард бо фаҳмида ки ман мебиём ду банкача мада харидай мондай бас манаки хеле наз мебинам нониша уқа наз мебинам тараф агар амҷада 1 сол 5 та сев мондаги боша ҳам хаместа то пуст накунӣ тайёр накунӣ натиша агар пуст кунӣ нам хаят лали сева нағз мебина мехра прическа кардем шарафа исфандиёр омад соат уже 11 чандаи соат 11 чанд исфандиёр олам бедора шавшава ба хурдан дар дидо мераса